Салом алейкум бародаро, салом ба кулли подписчикони канали Автобохтар. Умедворам ҳаматон соз ҳастен, хуб ҳастен, саломат ҳастен. Бародар азиз, пешанаҳоро сар кардан аввал лайк мезанед, фикри худтонро дар комментар менависед, ба видео то охириша тамошо мекунед. Мо бовар дорем ки видео дар шумо конкретно маъқул мешавад, барое ки як навор танҳо Мерседес бародар азиз, Мерседесҳои арзон шамаса, қимат шамаса. Хулоси гап бародар азиз, дастгира фаромӯш намекунед, лайк мезанем. Касоне ки ягон ҷузъи фурӯшиёна номери WhatsApp ва дар экран мондагиам, марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Ташаккур ки бо мо ҳастед, хайр дастгирӣ мекунед. Бозам ташаккур зиёд аз ҳамат. Тамошои хубро таманно дорем. Дар паноҳ бошед дӯстони ман, ҳатман дастгира фаромӯш накунед. Бародар азиз, як сайта дар комментар дар закрепит мекунам, сайти фурӯшия бидуред, аккаунт бати муомила кунед, номерои WhatsApp. Салом алейкум бародар азиз, салом ба ҳама подписчикони канали Elon TG. Бародар азиз, пеш аз навора сар кардан як компанияи хубро ба шумо тавсия метавам, компания Акай Акмал. Ай метро Котельник, ай метро Кузьминка, ай метро Таганский, ай ҷиҳати миграсонка, ай ҷиҳати регистрация, ай ҷиҳати чизе боша набоша, бародар азиз, кори шуморо буд мекунад. Компания Акай Акмал. Дания база микросонка, регистрация, местоположение кати мебаранд, кортонро буд мекунанд, меёранд. Чорта мошини Хундай Солярис, дута Мерседес дора бародар азиз. Номераи WhatsApp-ша дар рӯи экран мондагиам. Медроем, маълумоти бештар ай худи Акай Акмал мегирем. Беҳтарин компания ки бе ягон фанди фиреб кори шуморо буд мекунад. Бародар азиз, аз шумо чӣ хоҳиш мекунем? Касоне ки дар Акай Акмал муроҷиат мекунад, ай канали Elon TG муроҷиат кунед, бародар азиз, аз шумо ҳам хоҳиш дорем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, бародар азиз, ҳамаи шумо барои кор мехоҳам. Тамошои хубро таманно дорем. Дар амони Худо. Мерседес бародар солш 97 сол. Объёмаш 228 газ бензин, ҳуҷҷат тайёр 9 моҳ транзит карди бародаро. Ала ҳамаш буд. Салат кардаги. Задний камера дора. Боз мебинем кор мекунад. Дискош 4та заводской. Дар ақибаш скелоподъёмаш пластуя рӯшуя бародаро, стелнио ақибаш ду подголовни. Задний камераш кор мекунад бародаро, дисплей дора, дисплей кор мекунад. Коробка механик, 4та электропакет ҳам буда, рӯшина буда бародар азиз. 266 ҳазор пробегаш дега консоне кор мекунад. Дисплей дора, ишам кор мекунад. Бародаро, газ Евро 4. Дар асош хато медонем. Тамомҷош варид надодам. Ака нархи чанд буд? Ака, нарх чанд агира? Алиши надорам? Алло. 65 70 бародаро, алиши ҳам шанс дорам. Давай, давай. Номери 919 06 66 33 85 55 95. Занг мезанем бародаро, дар ҳафта як кам бо савдо мешавад. Мерседес бародаро солш 98 сол объёмни. Газ бензин сушвориш. Ҳуҷҷатҳош то чай кай гуфти ака? 10 моҳ. 10 моҳ дига ҳуҷҷат дора бародаро. Боз дар нишона навор мегирам. Объём як 8. Газ бензин гуфтем. Классика бародаро. Тарафаш циклоподъёмаш электропакет, коробкаш механик классика бародаро. Айрбаг дорад 236 ҳазор пробегаш дега. Дар вақти беш кило файда мешушуна бародаро простой. Зени ахи беҷа пазналони. Мотор газ еврашор абиён. Мотор 1.8 простой. 1.8 пас расходш хеле ака? Расходш газ хати 90 та меган. Мотор расход надора? Не, ягон проблема надора. Нархш ака? 70 та бо савдо мешавад. 70 та бо савдо мешавад. Алиши надора? Алиши не. Алиши надора бародаро. Номери телефон ака? 907 907 44 44 03 03 08 08 занг бизанам бародаро. Нафтага кам савдо мешавад. Руди бепоён ба кулли ҳамватанон ва кулли ғарибон. Метро Водни стадион. Албатта барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтаистам ки ширкати Муҳиддин дар ҳаминҷо офис доранд. Марҳамат дар ин метроро меоем, шуморо мегиранд, гузаштани граница. Дар ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёрад. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин. Метро Водни стадион. Бародаро чӣ хел гузаште? Алҳамдулилло, соқа саломат гузаштем. 100% ягон даво надоред? Не, ягон даво. Очрат почрат наистоде? Не, очрат, бе очрат гузаштем. Хушрӯ ина бош чӣ доштем? Чекои фарши ҳамин булозадо я чорта буду. Хай гузаштем 100%. Шит гап нест. Хай ҳамин миграцион кам буд гузаштем. Компанияи Муҳиддина занг бизанед. Ҳамин любое время мошино тайёра мебарад меорад. Бе проблема, бе ягон чи. Заказ карангра бе хавотир. О, проверение гуфтай гапо. Даво нест охи бачо? Майли хай, саломат бошед. Мерседес мандало солаш 99 сол, яган шабиям сушмош газ бензин. Ҳуҷҷат як сола. 2009 мегирем. Скор шорта простой. Газ мандало. Вақти номераш задний камера надорам. Дар ақибаш простой бардорам. То дар ақибаш циклопаднем. Дар ақибаш циклопаднем шушуна, зели ақибаш ду падгалони. Барои пеш электропакет, коробка механик, классика бардорам. 343 ҳазор праве гаштаге. Мотор бардорам, газ евро 4, расходш хеле ака. Мотор масалан мехоҳад короче. Нархш? 65 та бо савдо мешавад. Алиш дора? Алиш. Намешава. 65 та песа бардора, алиши надора. Номери телефон ака. Номери телефон. 889 99 33 02 Занг мезанам бародаро, ай нафтаги ака. Муомила мешавад. Мерседес бардар соли 2000 объемни сушвош газ бензин. Ҳуҷҷатҳои яксола дор бардаро, нав кайге. Ҳозир шаҳнавор мегирам. Скош. Дар пеш Лексафакет коробкаш механик классика бардаро. 260 000 пробегаш аги. Дисплей дора. Акай чиш кор мекунад дисплейш? Ҳамаш кор мекунад. Дисплейш чи? Не компютерш. Ко? Не дисплейш кор мекунад. О, задний чи камера. Ҳамаш кор мекунад. Дар ақибаш процессорш не бардаро, зани ақибаш баргарони. Задний камера дора? Задний камера дора. Задний камера дора бардаро, 100% кор мекунад. Дарош кават кардаги бардаро. Машка дискора ака. Запаска дора. 3000 да гирифтам. Домкрат, запаска ҳама чизаш. Газш кор мекунад ака? Газш кор мекунад. О, еврочора газ. Ина рамашкара, ина дискора нав гирифтам. Ина бардаро дарош кават кардаги. 3000 да ака ина кават кардам дарора ина любой дараб ина ирабза диди тнака и хаос стакам шуд. Ака меҳнат кардага мошин тоза кард. 3000 да диска кардам. 3000 да диска. Ина моторш бардаро, газ еврочор. Кондиционер дорам, кор мекунад. Расходш хеле ба кондиционер ака. Ака 90 километр да 10 та мехӯрад. 10 та ба кондиционер. Моторш расходи масла дорад. Масла пасла агар қитра намекунад. Шон. Нархш? Нархш ака ҳамин 80 та мегирем, бо савдо мекунем. 80 та бо савдо мешавад. Алиши дорад? Алиши. Алиши не. Надорам. 80 та савол дорам. Бо савдо мешавад. Номери телефон ака? 907 907 53 53 25 25 53 53. Занг мезанам бардаро, ана гуфтага ака бо савдо мешавад.